Салом алейкум, мардум, ва салом, дӯстон. Шумо дар канали Таҷ ММА мебошед ва муддате буд, ки мо бо шумо дар алоқа набудем ва айни ҳол бошад, барномаи навбатиро пешкаши шумо мегардонем. Хай, биёд, гапро дароз намекунем, рафтем. Мега кепката парт. Мега кепката парт фела гуд. Не ки баъд иҷа да гап да ия ки ма ПФЛ дигаю, судьё дига, фаҳмидӣ? Судьё дига одаманд, ПФЛ дига одама. Иҷа да судьёра дига кас, судьёра мақсад гапҳои ПФЛ намегузарад мисол. Ман худмам намедонам, чӣ ба додагиам. Барои аввал апелляция чиам хеле кардагиам. Хуб, бинем, чӣ мешавад. Ки менеҷмент гуфт, ки мо ира по-любому мегирем. Ман намедонам. Я менеҷментам зависит мекунада, насколько мақсад чиз мекунад. Барое ки слишком бад ҳамун президент ПФЛам худаш мегӯяд, ки бренд чиз кунем, обжаловать кунем дар чи, дар атлетический комиссия. Ҳама гуфтеста, ман намедонам, ман намедонам, худ ман намедонам. Бренд ягон кас дигара бидиздем, боиша бу ягон кас дигара бикунем подстава. Омада омада ҳарому мора мекунам. Ман 12 килограмм гонять мекунам. Намедонам, ози чӣ кор мекунам. Ози ҳичи, ози ҳичи, рости гап, желание надорам. То бои ма ку бифаҳмам, мешавад, бои ма бигардонанд обратно, ягон кор кунам, баъд шояд камтар ором шавам. А так ози данный момент вообще настроение нест. Да, гӯш кунед, бародаро. Ҳастай соперники, ки неудобный, ина меяранги девона, ку вообще на ҷанг мекунад, сразу қадмақад мечаспад. Аҳамият дода бошед, агар любой боеце қадмақад сразу мечаспанд, тез пиздец мекунанд. Мақсад, якум раунд резко часпидагием, то охира хак кор мекунӣ. Охи неудобный соперник ай, наместа дар ҷош, хунаш хӯрдан меҷунба, исваям агаям тарс я намуд меҷунба, на задаш мешава, на қапидаш мешава, фаҳмиди? Дрози баъд лингову дасто неудобный буд камтар, фаҳмиди? Баъд резко барбада мечаспӣ, ҳамиам безебай, резко баъд атакать мекунад дастот, фаҳмиди? Ман била се раунд қариб дар замин қапидагӣ мешавам, ман чиз кардагӣ мешавад, тейкдаун мекунам, маша кардагӣ, намедонам чӣ. Ман намедонам, чӣ ба додагиам, барои чӣ додагиам, намедонам. Видео лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта подписаться кунед, колокольчикам ҷиқед. Бо шумо будем мо аз командаи Таҷ ММА. То барномаи навбатӣ зиндаву саломат бошед. Ҳамҷа мондум, пешакӣ тамошо кардам. Комментатори пешакӣ гуфтаеста, ки мега, ки боеци соз, мақсад стойки сусы, ана ки якум поражениши, не ки якум поражениш и барои опыт мешава, ина хелиу хелӣ гуфта, уро ҳарчи гуфтаеста, ӯ як ҷой дара, ки победа ро буда. Судья даже, судья урус мега, ки и хай опыт шид, то что якум поражени и сусы хеле хел айди бой одамо. Ман намедонам, и чиз чӣ меганша, и ана и гапи ма тоҷико неста, и гапи любой одаме тамошо кард, ами гап. Дальше бой мешавад, лекин ман намедонам, агар мара бой ма обратно восстановить кунанд, ягон чизм кунанд, ё ман намедонам, ягон пешниҳоди зулм кунанд, мумкина ма ҷанг кунам. Агар ихе просто биган, не, смириться ки, ҷанг ки, мегум, не, пошёл, короче. Ман намедонам, агар бои мара нагардонанд, накан. Намедонам, может, вообще нарам дига. Мо организатсияда қашуну шидестан уже. У меня рост 1,77 м. Гран-при давом додан мегирам, мерава, бояд оз бо мада бо бой битан. Не ки агар ира мада чӣ накунам, мада чӣ дар кора бой. Ман намедонам чира додакам, намедонам чӣ дар. Ҳар бой да як ҷота мезани, ягон ҷота дарман мекунӣ. Ман намедонам куҷо ма. Майами ҷой нем ҷай дистим. Камта пусташ хеста сухта кадест, тамом. Ак ман намегум ки ман задум ва як киштам. Хай, ман задум, о вай, ман бисёртар расид. Сахттар расид, биниш хун омада, исуси чиз кард, не ки гапа набизанам, ҳамин ПФЛш накунам. Бозам фикр дорам ки ӯра се тейкдаун нависа, ман намедонам куҷо да сета. Намедонам, агар ки битам победама обратно ягон кор кунам, хуб бо обратно ром ҷанг мекунам. Агар натан, намедонам, короче, намедонам оз чӣ. Пеш, пеш, пеш. О, вай, он тараф рафта киши. Биним ба завоз яхши. О, агар бубри, дальше мера. Мегум файда. Бан бародарое ки мора мара менависем, ман конечно мефаҳмам ки менависем, ма брат, рӯ афтода наша, исусу. Мақсад, ман мефаҳмам шуморо, ки ҳамчун чи поддержка, не ки илтимос форам хел гапо. Ман, бародар, рӯ афтода, ман бой надодам, ман дар куҷо, ман намедонам, бой надодам вообще. Яки бия намуд, як хел менависен, яки бики хай, ман бой додам. Чи ман дар дига чи бис, ман просто як дыз дидам, ман як дыз дидам, чи ма зид шидам. Энди явна дыз дидам дар пеши миллион, дар пеши миллион зритель дыз дидам, ба дар шоҳидии охи миллион зритель дыз дидам, фаҳмидӣ? Дар дарин, дар байни миллион зритель дыз дидам, барои ин мара. Уна ку бира ягон каса нагла дар байни мардум чизша бидизам, ба ту бира гӯ ки хайру афтода наша, фаҳмидӣ? Хелиш мегӣ, то есть меген мегӣ. Хел бародаро, чизе як шидо зираша шидаге, надеемся, что агар нашида ПФЛ, агар ПФЛ мерем да, баъд ҳама каса мерем, ҳама спауну жалоб рӯй мекунем, ПФЛ маҳкам кунам страничкаша. Мерем, мерем Беллатора, UFC мерем, барое ки Беллаторам контрактҳои соз мета. Агар контрактҳои соз мета, хай, бародаро, мо кандем, барое ки соат 2 шав шидест, и ресторан маҳкам карда. И чой ма буд, барои ҳамин ё дуда маҳкам мекунӣ, ё седа мега дига заказ акаде се бихезе. Не, не, барои заказ накардан нест, маҳкам мекунанд. Ягон чи мондагӣ? Мерем ягон ҷо, короче, контракт нормали ки мерем. Майли, бародаро, панои ҳамат ба Худо, Худо нигаҳбонтон боша. Бо гап мезанам, умные слова бугӯ, ҳамаи дуда мегида, бугӯ. Умные слова. Кала кор накардост, бези хов рафтагим не. Хай, бачаеко, валелишкои аҳама беҳтарин тоҷико. Умный От слова. души. Умный слова шами хабда. Майле, бардаро, панотон ба Худо.